салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи актёри филми «Қабл» ҳарф мезанем. дар навбати аввал Оташ Ажар қарор дорад. номи аслаш Эрен Вурдем аст. ӯ 7 октябри соли 1988 дар Конияи Туркия таваллуд шудааст. Эрен Вурдем факултети театри донишгоҳи Галичиро хатм кардааст. актёри муваффақ дар филмҳо ва сериалҳои сершумор баромад кардааст. вай аввалин таҷрибаи актёрии худро соли 2009 дар сериали «Paybacks» гирифтааст. дар соли 2010 Эрен Вурдем дар филми амалии бисёрқисматии ҷиноӣ гурӯҳи таъсиси махсус Эраханро бозид. дар соли 2012 ӯ дар сериали «Кӯчаҳои хатарноки Орҳан Огуз» таҳия кардааст, нақши Осмонро иҷро кардааст. соли 2015 ӯ ба ҳайати актёрони филми таърихи «Вуруди» охирин пайваст. соли 2017 Эрен Вурдем дар сериали «Қабл» бо Толга Сариташ, Мериш Арал ва Илайда Илдир дар нақши Оташ бозӣ кардааст. дар филм ҷавони чолок, ҷасур, нотарсро ба бинанда муаррифӣ намудааст. дар соли 2019 ӯ дар филми сериали таърихии таъсиси Усмонӣ ки коргардонҳо Фетҳи Байрам, Метин Гунаев ва Аҳмеди Йилмаз буданд, ҷанговари нотарс ва дӯсти содиқи Усмон Конур Алпро бозид. ӯ дар филм аз ҷониби дотари худ ки дар хурдӣ гум карда буду додараш хотирашро аз даст дода буд кушта мешавад. тавсия медиҳам ки филмро тамошо кунед. филми мазкур бо забони форсӣ ва русӣ баргардон шуда пешкаши бинандагон гардида истодааст. ҳаёти шахсии ӯ аҷиб нест, зеро пинҳон буданро дӯст медорад. танҳо бидонед ки Эрен Вурдем муддате бо бокс шавқ дошт. дар вақти холӣ ӯ истироҳат кардан ва филми хубро тамошо карданро дӯст медорад. дӯстон, дар филми «Қабл» дӯстдоштаи ӯро дар ёд доред? агар ҳа, пас биографияи назлиро дар комментария мегузорам. тамошо кунед. бо ҳамин тамом, хайр азизон, ба шабака обуна шавед ва наворҳои навро интизор шавед. оё мехоҳед ки дар бораи қаҳрамонҳои дигари филми «Қабл» маълумот пешниҳод кунем?